боз як иқдоми неку созанда дар деҳаи гулзори ҷамоати деҳоти сарвати истиқлоли ноҳияи кушониён ба анҷом расид. кӯчаи роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ доштаи ин деҳа ки зиёда аз 3.5 километрро ташкил медиҳанд бо пуррагӣ мунфаш гардиданд. иттилоъ дода шуд ки ин амали нек бо иқдоми соҳибкорони деҳа, сокинон ва дастгирии мақомоти маҳал рӯи кор омада, вобаста ба нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бахшида ба истиқболи арзанда аз 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми гӯшаю канори ноҳия зина ба зина ба анҷом расонида мешавад. ташаббускорони ин иқдоми нек иттилоъ доданд ки баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ дар қатори ҳадафҳои стратегӣ мебошад ки ҳамчун вазифаи умумӣ ва омили муҳими пешрафти кишвар маҳсуб меёбад. шаҳрвандони ҷамоати деҳоти сарвати хол тасмим гирифтанд ки аз ҳисоби соҳибкоро, аз ҳисоби шахсоне ки тасмим доштанд ки ҳаҷ рафта зиёрат карда биёянд, иқдом гирифтанд ки ҳамин корҳои ободониро зиёда аз 3.5 километр роҳро бо тариқи соҳибкоро, бо тариқи мардуми деҳа мунфаш карданд. бо инчунин дар деҳаи гулзор як бунгоҳи зиёда аз 4 ҳуҷраи корӣ бо тариқи ҳашар соҳибкору шахсони масъули деҳа сохтмонаш идома дорад. мо ният дорем ки бахшида ба 35-солагӣ зиёда аз 37 иншоото сохта ба истифода диҳем. ин нуқтаро ба инобат гирифта роҳбарияти ҷамоати деҳоти сарвати истиқлол роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ доштаро таъмиру таҷдид карда ният доранд ки то ҷашни ифтихории миллат 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳои аҳамияти маҳаллии ҳудуди ҷамоатро пурра таъмир ва аз навсозӣ намоянд. мувофиқи иттилои мутахассисони соҳаи роҳсозии ноҳия то имрӯз зиёда аз 100 километр роҳҳо аз таъмири хушсифат бароварда шуданд. дар ин кор тамоми техникаҳои муосирро ба кор сафарбар карда ва бо дасти кӯмаки соҳибкорони деҳаи гулзор шахсони саховатпеша ки маблағи сафари ҳаҷи худро ба ин кор масраф карданд ва ҳашари дастаҷамъона сафолатчинии роҳҳои пиёдагардро низ ба анҷом расонида истодаанд. як ҷиҳати хуби кори онҳо дар он аст ки баҳри обрав гардидан қубурҳои махсусро хобонида маҷрои оби барфу боронро як тараф менамоянд ки ин кор барои солҳои дароз хизмат карданиро имкон фароҳам меорад. имрӯзҳо дастуру супоришҳои сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти раҳо намудани кишвар аз бунбасти коммуникатсионӣ ҷиҳати сохтмону таҷдиди нақлиётиву коммуникатсионӣ дар тамоми гӯшаю канори ноҳия корҳои ободонию созандагӣ ҷилои тоза касб кардааст. татбиқи ин иқдоми нек ва боло рафтани сатҳи зиндагии рӯзгори мардум ки ҳама шуғли кишоварзиро доранд мусоидат карда ҷиҳати амалӣ шудани ҳадафҳои стратегӣ вобаста ба рушду равнақи сохтмон ва таҷдиди роҳҳои автомобилгард ва таъмини ҳаракати пайваста ва бехатарии воситаҳои нақлиёт ва амнияти озуқавории мамлакат ҷиҳати интиқол додани молу маҳсулоти кишоварзӣ тавассути ин роҳҳо тамоюли болоравиро касб хоҳад кард. ҳамзамон дар ин деҳа бо ёрии кӯмаки соҳибкорон ва афроди саховатпеша сохтмони бунгоҳи тиббӣ иборат аз 4 утоқи корӣ рафта истодааст. то имрӯз баҳри масолиҳи сохтмонӣ зиёда 350 000 сомонӣ сарф гардида корҳои сохтмонӣ ба тариқи ҳашар идома доранд. онҳо ният мақсад доранд ки то ҷашнҳои дар пеш истода ин бунгоҳи тиббиро мавриди истифодаи умум қарор диҳанд. дар сурати ба кор шурӯъ кардани бунгоҳ 6 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гардида ба зиёда аз 5000 аҳолии деҳот хизмати холисонаи тиббӣ мерасонанд. мардуми сарбаланди деҳаи гулзор дар ҳама кор аз ҷумла дар кишти зери плёнка, зиёд намудани гармхонаҳо, таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти тару тозаи барвақтӣ ва корҳои сабзу хӯрамгардонӣ, ободонию созандагӣ пешсаф будан нияту мақсад доранд ки то истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чароғонкунии кӯчаю маҳаллаҳоро бо пуррагӣ ба анҷом расонанд. ҳасанзода гулизор, далери шариф, манучеҳри умар, ахбор, ноҳияи кушониён.